маҷмуаи умумии созмони милали муттаҳид 21 декабри соли 2016 қадномаро зери унвони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 бо дастгирии 177 кишвари узви созмони милали муттаҳид қабул намуд. ташаббуси мазкур нахустин бор аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз дар рафти форуми ҳафтуми умумиҷаҳонии об дар ҷумҳурии Корея, ки 12 апрели соли 2015 баргузор шуда буд, пешниҳод гардид. ғояи асосии 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, ки бо ташаббус ва пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон эълон гардид, аҳамияти хоси ҳам иқтисодӣ, ҳам таърихиро дар самти захира ва самаранок истифода намудани об ҳамчун воситаи стратегӣ дар ҷаҳони имрӯзаро дар бар мегирад ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ амиқ дарк гардидани ин амали байналмилалӣ, дастгирӣ шудани он аз ҷониби аксар кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид яке аз муваффақиятҳои беҳтарини Тоҷикистони имрӯза дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад. ин ташаббуси сатҳи ҷаҳонӣ на танҳо мавқеи байналмилалии Тоҷикистонро таҳким бахшид, балки барои ҷалби сармоя, рушди инфрасохтор ва татбиқи лоиҳаҳои муҳим дар дохили кишвар заминаи воқеӣ фароҳам овард. масъалаи дастрасии аҳолӣ бо оби бо сифати нӯшокӣ ва беҳтар намудани шароити беҳдоштӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоию иқтисодии давлат маҳсуб меёбад. бо сиёсати дурбинона ва ташаббуси созандаи пешвои миллат, ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҳамчун яке аз кишварҳои фаъолу ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ вобаста ба захираҳои об дар арсаи байналмилалӣ эътироф гардидааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо ташаббускори масъалаҳои глобалии об, балки майдони муҳими муколамаи байналмилалӣ дар самти об ва иқлим низ мебошад. аз 25 то 28 майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе чорумин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор гардида истааст. ин чорабинии муҳими байналмилалӣ намояндагони давлатҳо, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои молиявӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва коршиносони соҳаи обро аз саросари ҷаҳон ба ҳам меоранд. конфронси мазкур ҳамчун марҳилаи муҳими омодагӣ ба конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид хизмат намуда, барои таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ, ҷалби сармоя ва муаррифии иқтидори Тоҷикистон дар самти захираи об заминаҳои мусоид фароҳам месозад. дар баробари ин, дар дохили кишвар низ татбиқи барномаҳои давлатӣ ва лоиҳаҳои муҳими инфрасохторӣ дар самти обтаъминкунӣ бо сурат идома доранд. имрӯз рушди соҳаи об яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба ҳисоб рафта. дар асоси стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи давлатии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов ва уҳдадориҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешаванд. дар ҳошияи татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат як қатор корҳои амалӣ дар самти бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳолии шаҳру деҳоти ҷумҳурӣ бо маром идома дорад. ин тадбирҳои неку созанда бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кӯмаки молиявии шарикони рушд рӯи даст гирифта шуданд. лоиҳаи сармоягузорӣ ба бахши обтаъминкунӣ ва беҳдошти Тоҷикистон, ки бо маблағгузории Бонки умумиҷаҳонӣ амалӣ гардонда мешавад, яке аз лоиҳаҳои муваффақ ба шумор рафта барои таъмини аҳолии ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ дӯстӣ равона гардидааст. бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ яке аз ҳадафҳои муҳими 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ба шумор меравад. дар доираи татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ, ки дар бахши обтаъминкунӣ нигаронда шуданд, дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои амалӣ ҷараён гирифта, таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ беҳтар гардида истодааст. аз ҷониби маркази идораи лоиҳаи рушди инфрасохтори маҳаллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон лоиҳаҳои муҳим дар самти обтаъминкунӣ ва беҳдошт татбиқ гардида истодаанд. ҳадафи асосии ин лоиҳаҳо таъмин намудани аҳолӣ бо оби бо сифати нӯшокӣ, беҳтар намудани сатҳи беҳдошт ва баланд бардоштани сифати зиндагии шаҳрвандон мебошанд. айни ҳол ду лоиҳаи калидӣ амалӣ гардида истодаанд.
лоҳияи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот ва сармоягузорӣ ба соҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар Тоҷикистон. Татбиқи лоиҳаҳои мазкур аз соли 2019 оғоз гардида, асосан дар ноҳияҳои Восе, Кушониён, Балхӣ ва Дӯстии вилояти Хатлон ба роҳ монда мешавад. Дар дораи татбиқи лоиҳа то имрӯз зиёда аз 215 000 аҳолӣ бо оби нӯшокӣ босифат таъмин гардида истодааст. Даҳҳо километр шабакаҳои магистралӣ ва тақсимотӣ сохта шудаанд. Як қатор пойгоҳи обкашӣ ва иншооти обтаъминкунӣ ба истифода дода шудаанд. Инчунин зиёда аз 50 муассисаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла мактабҳо ва муассисаҳои тиббӣ бо иншооти санитарии муосир таъмин гардидаанд. Чорабиниҳои омӯзишии иттилоотӣ ҷиҳати баланд бардоштани фарҳанги истифодаи об ва риояи қоидаҳои беҳдошт баргузор карда шудаанд. дар маҷмӯъ пас аз анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ зиёда аз 500 000 нафар аҳолӣ ва беш аз 60 000 хонавода бо оби нӯшокии тоза ва безарар таъмин мегарданд. лоиҳа аз ҷониби маркази идораи лоиҳаи рушди инфрасохтори маҳаллӣ коммуналӣ амалӣ гардонда мешавад. корҳои сохтмониро ширкатҳои ватанӣ ба иҷро мерасонанд. аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди марз сохтмон дар масири Бохтар Балхӣ хобондани қубурҳои қутрашон 710 мм ва масофаи 12530 метр бо сифати баланд идома дорад. дар ҳамин масир дар наздикии деҳаи Наврӯз аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди созандагони айём ба масофаи 13 километр хобондани қубури қутраш 710 мм ва аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Балх 2015 бошад, хобондани қубури қутраш 560 мм ба дарозии 16.4 км рафта истодааст. ширкатҳои сохтмонӣ бо техника ва механизмҳои заминкани ҳозиразамон таъмин буда корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша сурат гирифта истодааст. дар мавзеи узуни ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ барқарорсозии пойгоҳи обкаш, кашидани хати обгузар ба масофаи 25 км ва бунёди 2 обанбор ҳар кадоми бо ғунҷоиши 2000 метри кубӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муҳандис биносоз бо суръат ва сифати баланд идома дорад. иқдомоти наҷибона, башардӯстона ва инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи обу иқлим пеш аз ҳама барои беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат бо роҳи дастрасии аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ мебошад, ки дар ин замина ки дар мамлакат корҳои назаррасе ба анҷом расидаанд. аҳолии деҳу деҳкадаҳои ноҳияи Кушониён, Балхӣ ва Дӯстӣ ки солҳои дароз аз оби тозаи ошомиданӣ тангқисӣ мекашиданд, бо оби тоза таъмин ва шароити зиндагию рӯзгорашон беҳтар мегардад. мувофиқи шартнома бояд ки корхонаи обтаъминкунии шаҳру деҳот бояд ба 151800 метр қубурҳои қутрашон гуногун аз 400 то 32 бояд ки ба ҳамин деҳотҳо гузаронда шавад. дар айни ҳол зиёда аз 75% ҳамин корҳое ки мувофиқи шартнома пешбинӣ шудааст ва итмом расонида шудааст. дар натиҷаи ҳамин корҳое ки мо карда истодаем, дар оянда бояд ки зиёда аз 62 000 аҳолии деҳотҳои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо оби нӯшокии тоза таъмин карда мешавад. корҳои сохтмонӣ дар ҳамин деҳотҳо давом дорад. мувофиқи ҷадвали ба итмомрасонии корҳои сохтмонӣ бояд ки то охири ҳамин сол мо ҳамин корҳоро ба итмом расонем. дар мавзеи гаровтии ноҳияи Дӯстӣ низ барои таъмини аҳолии деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ идома дорад. мо дар мавзеи гаровтии ноҳияи Дӯстӣ қарор дорем
дар ин мавзеъ 2 обанбор ҳар кадоме бо ғунҷоиши 2000 метри кубӣ бунёд ёфта истодааст. аз ин обанборҳо зиёда аз 40 деҳаи ноҳияи дӯстӣ бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷаҳони дигар бо сифати баланд идома дорад. айни замон дар ин иншоот беш аз 20 нафар коргарони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. рафти корҳои сохтмонӣ аз ҷониби масъулини марказ зери назорати қатъӣ қарор гирифтааст ва сохтмон дар муҳлатҳои муайянгарида бо сифати баланд ба истифода дода мешавад. татбиқи лоиҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот дар 34 деҳаи ҷамоатҳои сарвати Истиқлол, Заргар ва бохтарёни ноҳияи Кушониён дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар ҷамоатҳои номурда корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Балх 2015, Файзи Ҷавонӣ ва Фавора бо сифати баланд ба иҷро расида истоданд. бо ба анҷом расидани ин лоиҳа 80 000 нафар аҳолӣ ва 9321 хоҷагӣ бо оби тоза ва безарар таъмин мегарданд. дар байни деҳаҳо 290 километр қубурҳои қутрашон аз 30 миллиметра то 710 миллиметра насб гардида истодаанд. айни замон 262 километр қубурҳои байни деҳавии қутрашон аз 32 то 315 миллиметра ва 28 километр шоққубурҳои қутрашон аз 225 миллиметра то 710 миллиметра ба анҷом расида иҷроиши корҳо ба 95% баробар гардидааст. барои бехатарии қубурҳои обгузар ки аз болои ҷӯю дарё ва заҳбуру заҳкашон мегузаранд беш аз 136 адад чунин гузаргоҳҳо бунёд ёфтааст. дар ҷамоати деҳоти Навбаҳор баъди кашидани қубурҳои байни маҳаллаҳо васлу насби обченкунакҳо идома дорад. ариқе ки дар паски хонаи мо мегӯянд оби ғаҷ буд, оби техникӣ мушкилӣ мекашидем дар зимистон. баъд зимистон айнаи дастгоҳи худсохти обкаш истифода мебурдем. мо миннатдорем аз ҷаноби олӣ, аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба шарофати ҳамин лоиҳаҳо халқи ҳамин ноҳияи моро, ҳамин деҳаи моро бо оби нӯшокии хушсифат таъмин карда истодаанд. ҳазор раҳмат, мо ҳама миннатдорем. яке аз иншоотҳои муҳими тибқи лоиҳа бунёдшаванда ин иншооти обтозакунӣ мебошад ки дар ҳудуди ноҳияи Кушониён сохта мешавад. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот аз рӯи лоиҳаи таҳризишуда ки аз ҷониби мутахассисони лоиҳакаш омода гардиданд рафта истодааст. иншооти обтозакунӣ иншооти муҳим ба ҳисоб рафта бо тарҳи нав сохта шуда бо таҷҳизоти муосири замонавӣ таъмин карда мешавад. ҳамчунин дар шафати иншооти обтаъминкунӣ пойгоҳи обкаш бо иқтидори лоиҳавӣ бунёд меёбад ва корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот низ бо маром идома дорад. баъди татбиқи пурра ва босамари лоиҳаҳои ба нақша гирифташуда дар самти бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ чӣ гуна натиҷаҳо ба даст меояд? имрӯзҳо дар доираи барномаҳои давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди таъмини аҳолӣ бо оби нӯшиданӣ бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо маблағгузории Бонки ҷаҳонӣ ду лоиҳаи бузурги дар ҳудуди вилояти Хатлон амалӣ гардида истодааст. дар доираи лоиҳа дар ноҳияҳои восе Кушониён, Балхи, Дӯстӣ ва ноҳияи Вахш зиёда аз 80 000 хоҷагии ноҳияҳои мазкур аз ҷумла 500 000 аҳолии ноҳияҳои болозикр бо оби тозаи нӯшиданӣ таъмин мегардад. боиси зикр аст ки баъди амалӣ гаштани лоиҳаи мазкур дар ҳудуди ноҳияҳои мазкур системаҳои обтаъминкунии оби нӯшокӣ ва бисёр иншоотҳое ки ба системаи мазкур дахл доранд аз навсозӣ шуда бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ таъмин мегардад. айни замон дар ҳудуди ноҳияҳои мазкур корҳои сохтмонии васлкунии қубурҳои обӣ
қариб ба анҷом расонда шудааст ки дар доираи лоиҳаи мазкур зиёда аз 100 километр хатҳои асосии оббар, зиёда аз 1000 километр хатҳои байни кӯчагӣ ва дохили хоҷагӣ васл карда шуда истодааст. Айни замон корҳои васлу насби обченкунакҳо дар хоҷагиҳои ҳудуди ноҳияи Кушониён оғоз гардидад. бовар дорем ки дар рӯзҳои наздик ба анҷом расонида мардум бо оби нӯшокӣ таъмин мегардад. дар доираи татбиқи лоиҳаи мазкур пойгоҳҳои фишордиҳандаи обӣ, биноҳои маъмурии идораҳои обтаъминкунӣ, инчунин манбаъҳои обтаъминкунӣ дар системаи мазкур бо пуррагӣ аз нав сохта ба истифода дода мешавад. дар доираи ҳамкориҳо бо агентии ҳамкориҳои байналмилалии ҷопон ташкилоти ҷайка соли 2024 созишномаи грантӣ бо корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ низоми кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида. дар идомаи он протокол ҷиҳати омода намудани лоиҳа низ тасдиқ гардид. дар доираи лоиҳаи мазкур 15 сентябри соли 2025 корҳои сохтмонӣ ҷиҳати таъмини аҳолии ноҳия бо оби тозаи нӯшокӣ расман оғоз гардида, ҳамзамон корҳои сохтмонӣ тибқи нақша идома дорад. мо дар иншооти асосӣ манораи обнигаҳдорӣ ки бо баландии зиёда аз 20 метр сохта мешавад қарор дорем. дар ин ҷо ҳавзи боғунҷоиши 1800 метри кубӣ бунёд меёбад. айни замон дар корҳои сохтмонӣ зиёда аз 40 нафар коргарони маҳаллӣ ба кор таъмин гардиданд ва иншоот дар муҳлатҳои муайян гардида бо сифати баланд ба истифода дода мешавад. норасогии оби нӯшокӣ барои сокинони шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мушкилоти асосӣ ба ҳисоб мерафт. бо татбиқи лоиҳа ин мушкилӣ то андозае ҳалли худро пайдо намуда, сокинони ноҳия бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегарданд. лоиҳаи беҳтар намудани низоми таъминоти оби нӯшокӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ сентябри соли 2025 оғоз гардида то ба имрӯз хобондани қубурҳои обгузар ва сохтмони манораи обнигаҳдорӣ ва аллакай сохтмони бинои маъмурӣ оғоз гардидааст ки дар маҷмӯъ 25% корҳо то ба имрӯз иҷро гардидааст. лоиҳаи низоми беҳтар намудани низоми таъминоти оби нӯшокӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо фарогирии зиёда аз 7 деҳа ва худи маркази шаҳрак зиёда аз 50 000 нафар аҳолиро бо оби нӯшокӣ босифат таъмин мегардонад. дар ноҳия таъминоти оби нӯшокӣ бо реҷаи дар як шабонарӯз 6 соат об таъмин мегардад. баъд аз амалӣ гардидани ин лоиҳа аллакай шабонарӯзӣ аҳолӣ бо оби ошомиданӣ таъмин мегарданд. сохтмони манораи обнигоҳдорӣ рафта истодааст. баъд аз анҷом ба истифода додани ин манора, яъне ки 5 чойи амудӣ дар ҳудуди маркази ноҳия сохта ба истифода дода шудааст ки мутамарказ мебошанд. онҳо обро ба манора яъне ки партофта баъд аз ин ҷо тақсимот ба аҳолӣ мешавад, яъне ки худҷорӣ мешавад. дар ин мавқеъ сарфаи қувваи барқ хеле кам мегардад. инчунин дар ҳолатҳои набудани барқ ҳам аҳолӣ метавонад бо оби ошомиданӣ босифат таъмин гарданд. бо татбиқи лоиҳаи обтаъминкунӣ ва коррезӣ шаҳри Кӯлоб сохтмон аз навсозӣ ва барқарор намудани системаи обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Кӯлоб бо суръат ва сифати баланд идома дорад. мушкилоти норасогии оби нӯшокӣ солҳо боз дар маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Кӯлоб идома дошт. бо бунёди иншооти оби нӯшокӣ маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегарданд. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ширкатҳои сохтмонии ватанӣ ҷараён дошта, аллакай васлу насби қубурҳои обгузари қутрашон гуногун дар байни маҳаллаҳои аҳолинишин ба анҷом расида, сохтмони қисман обанборҳо идома дорад. шаҳри Кӯлоб асосан аз 3 манбаи об бо оби нӯшокӣ таъмин карда мешавад. аз манбаи ҷангалак ки зиёда аз 85% аҳолии шаҳри Кӯлоб маҳз аз обанбори ҷангалак истифода мебаранд. обанбори Тебалай ки дар қисмати 2 деҳаи ноҳияи
مومین‌آباد و قسمتی محله‌های شهر کلوب هم شده 5% اهالی شهر کلوب از آبانبار تباله استفاده می‌برند و منبع سیوم آبانبار پانسولا با تامینات 10% قسمت اهالی شهر کلوب با آب نوشاکی تامین می‌گردد. در هر سه آبانبار کارهای از نوسازی و برقرارسازی رفته ایستاده است. با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی امامی رحمان لایحه آب تامین کنی و کاریز شهر کلوب عملی شده ایستاده است. در لایحه زیاده از 18 آبانبار با اقتدار 25000 متر مکعب غنجایش ساخته می شود. زیاده از 75 کیلومتر خطهای آب نوشاکی از نو ساخته و استفاده داده می شود. علاقه زیاده از 90% آنها به استفاده داده شدند. در قطار این زیاده از 9 کیلومتر خط کانالیزاسیون که در این قسمت شهر عموما خط کانالیزاسیون وجود نداشت، از زیاده از 9 کیلومتر تا انشاءات تازه‌کنی آب استفاده شده، یعنی کوس ساخته به استفاده داده شد. علاقه در قطار این باز زیاده از 10250 عدد آبچینکنک‌ها در خانه‌های هم محلی هم خانه‌های بلندآشنا نصب گردید که مدنیت استفاده بری آب نوشاکی را در این محله‌ها بهتر می‌گرداند. بعد از تطبیق لایحه و انجام رسیدن لایحه محله‌های شهر کلوب تا 16 ساعت با آب نوشاکی تامین می‌گردد. محله‌ای که زیاده از 10 محله‌های شهر که عموما خط نوشاکی نداشتند، در این محله نه خط نوشاکی یگان کمونیکاسیون وجود نداشت. در قطار همین تا 16 ساعت با آب نوشاکی تامین می‌گردند. خانه‌های بلندآشنا تا 24 ساعت از روی نقشه‌های پیشکی تهیه شده تا 24 ساعت با آب نوشاکی تامین می‌گردند. این اقدام‌های نیک و بشردوستانه که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و شریکان رشد عملی می‌گردند در دایره 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار راه‌اندازی گردیده. برای با آب تازه نوشاکی تامین نمودن اهالی شهر و ناحیه‌های مملکت و بهتر شدن سطح و صفت زندگی روزگار آنها مساعدت بیشتر می‌نماید.